тамаҷҷӯӣ ба миқдори мағзан калон ҳолати ҷиноятиест ки мақомоти милисияи шаҳри Таравшан ба ҷавонмарди 24-сола сокини ҳамин шаҳр нисбат медиҳад. гумонбаршуда бо таҳдиди паҳн намудани маълумоти беобрӯкунанда аз як нафар зан сокини маҳаллӣ якчанд маротиба маблағи пулӣ талаб карда гирифта зимни кӯшиши навбатӣ ва гирифтани 100 000 сомонӣ дастгир гардид. дар шӯъбаи вазорати корҳои дохилии шаҳри Таравшан нисбати ҷавонмарди 24-сола сокини ҳамин шаҳр барои тамаҷҷӯие ки бо мақсади ба миқдори мағзан калон ба даст овардани молу мулк содир шудааст бо моддаи 250 парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардид. асос барои оғоз намудани парвандаи ҷиноятӣ шикояти зани 44-сола сокини маҳаллӣ аст ки давоми 2 сол гумонбаршуда ӯро ҳамчун манбаи даромади пулӣ истифода бурда бо таҳдиди тавассути шабакаҳои интернетӣ паҳн намудани маълумоти беобрӯкунанда гӯё бадахлоқӣ ва ё ба дигар аъзои оила расондани чунин маълумот дар фосилаи солҳои 2018-2020 400 000 сомонӣ тасарруф карда гирифтааст. инчунин охирҳои моҳи январи соли ҷорӣ бо ҳамин шева яъне барои ошкор накардани маълумоти бадномкунанда аз охирон 100 000 сомонӣ талаб кардааст ки аз фишори тамаҷҷӯиҳои давомдору беохир косаи сабри зан лабрез ва ба мақомоти милитсия муроҷиат мекунад. дар доираи чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ ба ҳаракатҳои ҷиноятии ҷавони муфтхӯру тамаккор нуқта гузошта шуд. бо оғоз гардидани парвандаи ҷиноятӣ нисбати гумонбаршуда чораи пешгирӣ дар намуди ҳабс татбиқ шудааст.